таваккули бинандагони телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Нашри навбатии барномаи Хатсайр аз манзури шумо. мо ҳайати эҷоди ин навбат шуморо аз мавзеи сайёҳии Пиёздор ошно хоҳем кард. моро то охири барнома ҳамроҳ бошед. сайёҳат дар фасли дай лаззати хос дорад. Он имкон медиҳад то инсон зебоии нотакрори табиатро дар баробари баҳору тобистон эҳсос намояд. имрӯз сайёҳони моро сайёҳат дар муҳити барфпӯши мавзеи сайёҳии Пиёздор, ки дар яке аз минтақаҳои ноҳияи Варзоб ҷойгир мебошад, интизор аст. иштирокчиёни Хатсайр бо тайёрии ҷиддӣ омадаанд. Хатсайри мо роҳ пеш гирифт ба самти мавзеи сайёҳии Пиёздор. роҳбалад дар бораи мавзеи сайёҳии Пиёздор ба сайёҳон маълумот медод ва сайёҳон суолҳои худро матраҳ мекарданд. дар хатсайри имрӯзаи мо аксаран сайёҳони хориҷӣ иштирок доранд ва шиносоӣ бо маконҳои нотакрори сайёҳии Тоҷикистони беҷосо ба онҳо рӯҳия ва илҳоми тоза мебахшад. нуқтаи охирини хатсайри мо тавассути нақлиёт то яке аз деҳаҳои ҷамоати деҳоти Варзобқалъаи ноҳияи Варзоб мебошад. дӯстони азиз, айни ҳол мо расидем ба деҳаи Ғажне ва аз ин ҷо сафари пиёдараҳи мо оғоз мегардад ба мавзеи сайёҳии Пиёздор ва ногуфта намонад, ки айни ҳол мо дар баландии тақрибан 1200 метр аз сатҳи баҳр қарор дорем. сайёҳони мо бо шавқу завқ барои идомаи Хатсайр омодагии худро мегирифтанд. роҳбалад пеш аз оғози сафар дастур ва тартиби хатсайри имрӯзаро ба сайёҳон муфассал шарҳ дод. дӯстони азиз, роҳбалади имрӯзаи мо акай Баҳодур мебошанд ва аз эшон оиди чӣ гуна сипарӣ намудани хатсайри имрӯзаи худ пурсон мешавем. акай Баҳодур мегуфтем, ки хатсайр мо чӣ гуна оғоз меёбад ва чӣ гуна анҷом меёбад. мо ҳозир дар деҳаи Ғажнеи ноҳияи Варзоб ҳозир ҳастем. Ғажне аз рӯи гипотезаи мардуми маҳал яъне деҳаи тоза ғаҷнест. дар ҳақиқат дида истодаед бисёр деҳаи тоза аст. ин як. дуюмаш, мо ҳозир сафар дорем, хатсайр дорем ба сӯи дараи Пиёздор. барои чӣ Пиёздор? дар ин дара пиёзи даштӣ зиёд аст дар аввали баҳор
бисёр мешавад, мардум ин пиёзро медараванд, баъд ҳамин пиёзро дар соягӣ қоқ мекунанд. ҳамчун ба хӯрокҳо ҳамроҳ мекунанд. ин ҳама хеле кун истифода мебаранд. ин як. дуюмаш дар ин ҷо тақрибан як 3 километр болотар шахтаҳои вуҷуд доранд, ки дар вақти давраи иттифоқи советӣ дар ин шахтаҳо замбурӯғҳои шампиньон, намуди шампиньон мешинонданд. дар бозорҳои шаҳр ман фикрам тақсим мекарданд чизро. баъд аз ин ҷо ба ғайр аз ин баромад ба дараи Кондара ҳаст. Тақрибан як 6 километр ҳаст. бисёри мардумҳои яъне варзишгароне ки бо кӯҳнавардӣ машғул ҳастанд, аз ҳамин ҷо гузариш мекунанд. баландии ин тақрибан 2500-2600 метр аст. ин гузариш ба Кондара. инчунин гузариш ба Пугус ҳаст. тарафи Пугус гузариш ба Хоҷа оби гарм ҳаст. ин кӯҳҳо ҳама ба ҳамдигар пайваст ҳастанд. маълумоти имрӯз мана 15 нафар шаҳрвандони шаҳр Душанбе саёҳат бо мо доранд. боз фикр мекунам, ки дар давоми хатсайрӣ мо боз ҳамсӯҳбат мешавем. албатта. акай Баҳодур мегуфтанд, ки дараи Пиёздор аз сатҳи баҳр дар баландӣ чӣ қадар ҷойгир аст? 2000 метр. 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст. акнун гуфтан лозим аст, ки қайд кардан лозим аст, ки мо аз ҳозир аз Душанбе гӯем тақрибан аз 800-900 метр дар сатҳи баҳр, ана бинед ба 2000-2100 метр мебароем. инам як тайёрии ҷисмонӣ лозим аст. хоб бинандагони гиромӣ, ин буд як маълумоти кӯтоҳ оиди чӣ гуна сипарӣ намудани хатсайри имрӯзаи худ, ва моро ҳамроҳ бошед ва бубинед, ки чӣ гуна сайёҳони мо сайру сайёҳати имрӯзаи худро мегузаронанд. то расидан ба нуқтаи ниҳоии хатсар барои рафъи хастагӣ дар баъзе маконҳо таваққуф мекардем. роҳ бо барф пӯшида буд ва ҳамроҳони мо барои ҳаракат дар роҳ ба душворӣ рӯбарӯ мешуданд, ки ин боиси хастагӣ мегашт. дӯстони азиз, чунон ки мебинед, роҳ гаштан барои сайёҳони мо дар ин барфӣ душворӣ мекунад, аммо зебогии ин минтақа сайёҳони моро водор месозад, ки нуқтаи охирин ин хатсайро бароянд ва аз зебогии ин минтақа ҳаловат баранд.
баландии барф ҳаракатро душвор мекард ва сайёҳони мо бо эҳтиёт пайи роҳбаланд ҳаракат мекарданд. новобаста аз душвории роҳ, ҷӯйборчае ки дар он оби равон ҷорӣ мешуд, диққати ҳар як сайёҳи моро ба худ ҷалб мекард. иштирокчиёни хатсайр бо пешниҳоди роҳбаланд ин маконро барои истироҳат ва нӯшидани чой интихоб карда, миёни ҳам аз зебогии табиат суҳбат мекарданд. пасон қисме аз мо бо ҳамроҳи роҳбаланд то нуқтаи охирини хатсайр раҳсипор шудем, ки ин кони кварц мебошад. дӯстони азиз, мо расидем ба нуқтаи охирини хатсайри худ ва айни ҳол дар дохили коне қарор дорем, ки номаш кварц аст ва сайёҳони мо аз дохили ин кон дидан хоҳанд кард. қобили зикр аст, ки сайёҳони мо аз ҷумлаи аввалин гурӯҳҳое буданд, ки ба ин мавзеи сайёҳӣ қадам гузоштанд. сайёҳон бо як таассуроти баланду хотироти рангин ба расмгирӣ пардохтанд. ба гуфтаи сокинон ва муҳаққиқон, маконҳои вобаста ба кони кварц дар минтақаи Варзоб ҳамчун самти ҷолиби сайёҳии кӯҳӣ ва геологӣ шинохта шуда, таваҷҷӯҳи сайёҳони дохилу хориҷро ҷалб кардааст. Я Климович Николай, я из Москвы, из России. Ман Николай Кривович ҳастам аз шаҳри Москваи Русия. Айни ҳол дар Тоҷикистон барои кор қарор дорам. ҳар ҳафтаи истироҳат мо ба кӯҳҳо меравем, новобаста аз он ки обу ҳаво чӣ гуна бошад. ҳама чиз дар ин ҷо ба ман писанд аст. Табиати нотакрор, фазои орому дилнишин ва пеш аз ҳама одамон. мардуми Тоҷикистон хеле самимӣ, меҳрубон ва меҳмоннавоз ҳастанд. вақте ба Тоҷикистон меоӣ, равшан эҳсос мекунӣ, ки фазо ва муносибати мардум тамоман дигар аст. дар ин ҷо ту пеш аз ҳама меҳмон ҳастӣ ва эҳтирому қадришиносӣ дар ҳар қадам эҳсос мешавад. ин фарҳанги меҳмоннавозӣ воқеан ҷолиб аст. як аз чизҳое ки бештар ба ман таъсир расонд, ҳифз шудани арзишҳои оилавист. ин ҷо оила ҷойгоҳи махсус дорад ва ин барои ҷомеа нерӯи бузург мебахшад. мақоле дорем, ки як бор дидан беҳтар аст аз 100 бор шунидан. танҳо кофист, ки як бор ба Тоҷикистон биёӣ ва ин кишвар ба ту писанд меояд. зеро 93% ҳудуди Тоҷикистон кӯҳҳост, кӯҳҳои бошукӯҳу зебо, ки ҳар бинандаро мафтун мекунад. хушҳолкунанда аст, ки соҳаи сайёҳӣ имрӯзҳо тадриҷан рушд меёбад ва ҳарчи бештар сокинони мамлакат низ ба кашфи зебоиҳои табиати худ рӯ меоранд. бовар дорам, ки бо гузашти вақт ин шавқу рағбат боз ҳам бештар хоҳад шуд ва кӯҳҳои Тоҷикистон барои ҳамагон макони дӯстдоштанӣ хоҳад гардид. В горы в основном ходят приезжие туристы. Гажнеда пиёздара гуфтани ҷо аст. омадем ана инҷа як кварцевый шахта будааст. Кварца камтара кофтагиам аз соли 2016 ба амир тур мегардем камтам.
ман да рости гап аз ҳама маъқул шудаги ҷойҳо ям кӯлҳои аловдин кати артуч бисёр маъқул аст бо 7 кӯлам ҳисоб бинам кӯли ҳафтумаш манзараш бисёр базеб аст. тавсияи ман ҳамин аст ки барои ҳама одамое ки ба ҳамун кӯҳҳо мегарданд тамошо ё ки рафтаниам обязательно тайёрӣ дида биён. якум дараҷа пойафзоли хуб ин уже 90% комфорти одам мебошад. чанд қайки пойафзолту нағз кӯҳода сангода ҳамқа осон мебироем. ман да бисёр маъқул шуд имрӯз чӣ майхонаро беҳуда шиштана як ҳавои тозара нафас кашидан ба қадар одамҳо шинос шудан одамҳои хуб. баъдан барои тановули хӯроки нисфирӯзӣ ба маконе ки қаблан он ҷо чой нӯшида будем бозгаштем. сайёҳони мо хӯроки нисфирӯзиро тановул намуда ҳамзамон вобаста ба сайёҳати имрӯза ки ҳам фароҳат ва ҳам хотироти рангин дошт миёни ҳам суҳбат меоростанд. дар маҷмӯъ хатсайри имрӯза барои сайёҳон пур аз таассуроти рангин ва хотирмон буд. онҳо тавонистанд дар муҳити барфпӯши табиати варзоб зебоии нотакрори табиат ва маконҳои камназири сайёҳиро аз наздик эҳсос намоянд. гарчанде роҳ каме душвор буд, аммо шавқу ҳавас ва рӯҳияи баланди иштирокчиён ҳамаи хастагиро аз байн бурд. сайёҳон аз ин сайёҳат бо эҳсоси қаноатмандӣ ва хотираҳои фаромӯшнашаванда баргаштанд. дӯстони азиз, инҷо мо расидем ба фарҷоми барномаи хатсар. барномаи дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома дорад. хайр, бо мо бимонед.